табиати форам ҳама ҷо сабзина дар дохили шаҳри Душанбе кӯчаи Маяковский дар ҳамин бинои истиқоматӣ мо якта духонагаи фурӯшӣ дорем. Фавран бо нархи ҳамагӣ 550 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. Мана ҳамин трезаҳояш дар якум ошёна суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. Чӣ хеле ки гуфтем хона дар кӯчаи Маяковский ҷойгир аст. Аз ин тараф Кальцевои 32 ва парки Мироненко, аз ин тараф Правсоюз, автовокзал ва ин ҷо роҳи оҳан. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат, дохили хона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона, балкон, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Ду хонага мебошад бо масоҳати умумӣ, яъне бо ҳисоби балкону ошхона 65 метри квадратӣ мебошад дар якум ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат аст. Дӯстони азиз, хона боз тақхонаам дорад. Таги мана ҳамин ҷо тақхона аст. Дӯстони азиз, трезаҳои хона бошад аз ҳар ду тарафи бино. Минтақаи беҳтарин аст. Дӯстони азиз, ҳамаатон медонед ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Нархи хона 550 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.